ассалому алайкум дӯстони канали Ҳулбук ТВ. Рақамое ки дар рӯи экран мебинед аспи фурӯшӣ дошта бошед ба мо равон кунед. Мо дар видеоҳои оянда пешкаши харидорон мекунем. Курси имрӯза бошад 1000 рубл 135 сомонӣ мебошад. дӯстони азиз, дар навор лайк монданро фаромӯш намекунем. аспи фурӯшии бизкашӣ 8 сола, қадаш бошад 1.63 сантиметр, нархаш 14000 сомон, ба рубли русӣ 104000 рубл. қарор дорад дар ноҳияи Файзобод. телефон барои маълумоти бештар дар рӯи экран гирифта занг бизанед бародарон. срочно фурӯхта мешавад. харидори аниқ бошад, боз арзон мешавад. аспи дуюмро мебинем бародарон. аспи бизкашии фурӯшӣ 10 сол, нархаш 18000 сомон, ба рубли русӣ бошад 134000 рубл. қарор дорад дар ноҳияи Нуробод, тарафҳои ғарб. номери телефон WhatsApp имо. телефон барои тамос дар рӯи экран гирифта занг бизанед, вариантҳоро пешниҳод кунед. срочно фурӯхта мешавад бародаро. дар навор лайк монед, поделитсаро фаромӯш накунед. ман бо шумо будам Мирзоев Султон, роҳбари канали Ҳулбук ТВ. агар аспи фурӯшӣ дошта бошед ба мо равон кунед. мо дар видеоҳои оянда пешкаши харидорон мекунем. номерои мо дар аввали видео. номерои WhatsApp. برای تماشای ویدیو هزار رحمت. رحمت برای تماشا. لایک مونه لایک. هم لایک من هم ابونه شو.